ҷамшед ҳомидов намояндаи доимии Тоҷикистон дар Женева гуфт ки мурофиаҳои судии аъзои ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон бо риояи қонунҳои Тоҷикистон ва муқаррароти байналмилалӣ сурат гирифт. онҳо бо вакилони дифоъ ва ҳимояи зарурӣ таъмин шуданд, гуфт. дар ҷараёни тафтиш ва муҳокимаҳои судӣ 8 нафар аз аъзои ин ҳизб аз ҷониби сохторҳои давлатӣ мавриди шиканҷа ё дигар аъмоли ғайриқонунӣ қарор нагирифтаанд. ҳукми аъзои ин ҳизб аз ҷониби додгоҳи олии Тоҷикистон мутобиқ ба қонунгузории кишвар ва ҳам қонунҳои байналмилалӣ аз ҷониби Тоҷикистон эътироф шуда содир шуд. дар заминаи иҷозати вуруди бемамонияти кормандони Кумитаи байналмилалии салиби сурх ба зиндонҳои Тоҷикистон, Ҳомидов гуфт, шароити зиндонҳои Тоҷикистон аз рӯи меъёрҳои ҳадди аққал фароҳам оварда шуда, дар зиндон қутии қабули шикоятҳо, гӯшаи суҳбатҳои телефонӣ ва ҳам утоқҳои навшудаи мулоқоти зиндониҳо бо хешовандонашон фароҳам оварда шудааст. ӯ инчунин гуфт, ки ин кишвар шароити кору фаъолияти озоди матбуот ва озодии баёнро таъмин кардааст. намояндаи Тоҷикистон гуфт, ки дар ин кишвар адвокатҳо озодона фаъолият мекунанд. дар вокуниш ба гузориши намояндаи Тоҷикистон, аксар кишварҳои узви шӯрои ҳуқуқи башар, ки дар ҷаласаи моҳимаи соли ҷорӣ ба ин кишвар дар амри ислоҳ ва ё ҳалли масоили муайяни марбут ба ҳуқуқи башар машваратҳо дода буданд, вокуниш карданд. дар аксар суханрониҳо аз талошҳои Тоҷикистон дар амри ислоҳи вазъи ҳуқуқи башар ва омодагиаш ба пазириши интиқодҳо ситоиш шуд. аз ҷумла омодагии Тоҷикистон барои ҷорӣ кардани муҷозот барои хушунати хонаводагӣ, нақзи ҳуқуқи занон, ҳимоят аз ҳуқуқи маъюбон ва ғайра ҳамчун иқдомҳои мусбат пазируфта шуд. яке аз масоили мавриди нигаронии бархе кишварҳои аъзои шӯрои ҳуқуқи созмони милали муттаҳид сарнавишти вакилони дифоъ Бузургмеҳрёров, Нуриддин Маҳкамов, Шӯҳрат Қудратов ва писарони Исҳоқ Табаров буд, ки ба қавли мунаққидони парвандаҳои онҳо бояд бо мурофиаҳои одилонаву шаффоф таъмин ва ҳатто билофосила озод шаванд. мо ба хусус дар робита ба сарнавишти Бузургмеҳрёров, бародари ӯ Ҷамшед Ёров ва Нуриддин Маҳкамов изҳори нигаронӣ мекунем. мо талаби худро такрор мекунем, ки ин нафарон бояд озод шаванд. намояндаи Human Rights Watch аз талаби 25 соли зиндон барои Бузургмеҳр Ёров изҳори нигаронӣ кард. созмони байналмилалии ҳомиёни қурбониёни хушунат аз Тоҷикистон тақозо кард, ки таҷрибаи фишор болои мухолифон, шиканҷа дар боздоштгоҳ ва маҳдуд кардани озодиҳои сиёсиро хотима диҳад. дар миёни масоили дигари мавриди нигаронии бархе мунаққидон, маҳдуд шудани озодии баён, маздудшавии шабакаҳои хабаррасони интернетӣ зери ниқоби мубориза бо терроризм, фишор болои созмонҳои шаҳрвандӣ ва дигарҳо номбар шуд. дар маҷмӯи бахши тоҷикистонии ҷаласа 1 соату 15 дақиқа идома дошт.